الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده اما بعد السلام علیکم و رحمة الله و برکاته. برادرم و خواهری موحد و مسلمانم، الله سبحانه و تعالی به شما برکت بدهد و توفیق عبادت و ثابت قدمی را در این راه نصیب همه ما و شما بگرداند. روزهای نزدیک یکی از عید کفار می آید، عیدی که جشن گرفتنش به مناسبت ضدیت کردن به حجاب شرعی است، عیدی که عید سترکشی است، عید براعت کردن از شریعت اسلام است، عیدی که مردم را به فحشا دعوت میکند، به بی‌ستری، به لوچ و مادرزاد شدن دعوت میکند، عیدی که این عید را نامگذاری کردند کفار 8 مارس، عید مادران. این عید عید مادران نیست، این عید عید دشمنان شریعت، عید بی‌ستران و عید کافران و مشرکان و عید مرتدان است. موحدین هیچگاه یک روزی را که روز انکار شریعت است، روز بیزاری جستن از یک حکم شرعی هست، این روز را جشن نمیگیرند و معروف است در بین این امت به اجماع که رضا شدن به کفر کفر است. رضا شدن به همین عملهایی که در 8 مارس به وجود آمده، رضا شدن به بی‌ستری، رضا شدن به انکار ستر، این رده است، این کفر است. این عید عید موحدین و موحده ها نیست. ما باید از این نمود عیدها براعت خود را اعلام بکنیم، به فرزندهای خود تعلیم بدهیم که این عید عید مرتده ها بود. اولین کسایی که این را جشن گرفتند، کسانی که حجاب خود را کشیدند، به آتش انداختند و به رده واقع شدند، مرتده. عید رده، عید رده است. اینها برای اینها عید رده. از همین جهت مسلمان باید چگونه باشد؟ وقتی که از جانب الله یک حکمی که آمد، باید بگوید که سمعنا و اطعنا، شنیدیم و اطاعت میکنیم. از جانب الله پوشیدن ستر و حجاب آمد، پوشیدن نقاب آمد، پوشیدن لباس مخصوص برای زنها آمد در سوره نور و در سوره احزاب. پس باید زنهای مسلمان بگویند که شنیدیم و اطاعت میکنیم. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمرهم. هیچگاه یک مؤمن، یک مؤمنه بعد از آمدن امر الله، حکم الله، اختیار ندارد، باید اطاعت بکند و باید عمل بکند. پس بارک الله فیکم، از این نمود عیدها خود را نگه بدارید، فرزندان خود را نگه بدارید، به کسی هدیه ندهید و از کسی هدیه قبول نکنید. این یک روز را در یک سال عید گفتن و به مادر گل بردن و بعد از این باز فراموش کردن مادر، این عید عید عاق شده ها است. همون فرزندهایی که مادر خود را در یک سال یک بار میپرسد عاق شده است، شاید این عیدی همونها است. این عیدی دیوس ها است. مردهایی که همین روز را عید میگن، اینا دیوسان هستند که خرسند میشوند که زنهای اینها لوچ باشد و دیگر مردها تماشا کنند. عید دیوسین، دیوس بودنش همین است که ид карда истодааст, яъне хушҳолӣ, хурсандӣ карда истодааст, ки имрӯз рӯзе ҳаст, ки ҳиҷоб кашида шуд, беҳиҷобӣ. Ин ид иди фасодкорон дар рӯи замин аст, ки мехоҳанд, ки тамоми занҳое, ки дар рӯи олам аст, ҳама фасоду фаҳшову ба корҳои бад, бадахлоқӣ даст зада бошанд. Аммо ин ид, ин рӯз барои муъминину муваҳҳидин як рӯзи оддӣ ҳаст ва албатта рӯзи бароат аз куффору мушрикин ва аз идҳои онҳост. Мусалмон ҳеҷ гоҳ даюс нест ва даюс шудан намехоҳад ва ба ҳамин даюс шудан роҳ ҳам намедиҳад, иҷоза ҳам намедиҳад. Мусалмон ҳеҷ вақт иҷоза намедиҳад, ки дар як сол фақат як бор модари худашро зиёрат бикунад, балки мусалмон ҳар рӯз модари худашро бояд хурсанд бикунад, бояд суол бикунад, бояд аз аҳволи ӯ бохабар бошад, аз хоҳарони худ, аз холаву аммаи худ бояд бохабар бошад, ҳолпурсӣ бикунад, даъваташон бикунад, ҳадияшон бидиҳад. Ва мусалмон мард ва муваҳҳид ҳеҷ вақт хурсанд намешавад, ки ё табрик намекунад ба ин рӯз, ки тамом ин рӯз рӯзи беиҷобӣ аст, зеро ки мусалмон медонад ин рӯзи даюсӣ аст. Пас баракаллоҳу фикум, ин ҳама масоил аз тавҳид ба вуҷуд меояд. Касе ки тавҳидро фаҳмид, аз ин масоил бохабар мешавад. Касе ки аз тавҳид, аз дин, аз асли дини худ бехабар аст, ла илаҳа иллаллоҳро фақат ба забон оварда асту маъноашро намедонад, куфр битоғутро намедонад, бароатро намедонад, имон ба Аллоҳро комил наоварда аст, шурути сиҳати ла илаҳа иллаллоҳро намедонад, аслан бехабар аст аз дини худ, аз аҳкоми шариати худ. Аз ҳамин сабаб ба куфр воқеъ мешавад. Пас эй муваҳҳидаҳо, эй модарону хоҳарони муваҳҳидаам, аз ин намуд идҳо бароати худро эълон бикунед, ба фарзандҳои худ таълим бидиҳед, ки шумо модари фарзандҳои худ ҳастед ва шумо муваҳҳида ҳастед ва фарзандҳои шумо муваҳҳид ҳастанд ва ҳар рӯзи шумо ид аст, агар бо тавҳид бошед. Баракаллоҳу фикум. Пас вақте ки мо ин суханро мегӯем, баъзеҳо мегӯянд, ки шумо қадри занро надонистед, иди занҳоро ид намедонед. Қадри зан ин нест, ки занро фоҳиша бикунӣ. Қадри зан ин нест, ки беҳиҷобаш бикунӣ, ба дигар мардум ӯро намоиш бидиҳӣ. Қадри зан ҳамон қадре ҳаст, ки Аллоҳ баён кардааст. Пӯшидани сатр ва шармгоҳи худро пинҳон кардан аз дигар мардҳо ва шарм бигӯем, ин зебогии худро ҳифз кардан ба шавҳари худ ва шавҳари худро комил нигаҳ доштан. Мард ҳамон вақт комил аст, ки зани ӯ сатр пӯшида бошад. Зане ки сатр надорад, бесатр асту бешарм асту беҳаё аст, мардам номард аст, марди ӯам номард аст ё ки даюс аст. Мо қадри занро медонем, мо занро ҳифз мекунем ва ҳифз кардани зан анамин бо шариат аст, ҳифз кардани зан бо тавҳид аст. Баракаллоҳу фикум. Ин буд як мухтасари сухан дар ин масъала, баён кардани ин намуд идҳои куфрӣ, ки аз ҳама намуди идҳои куфрӣ бояд бароатро эълон бикунед. Баракаллоҳу фикум.